саломи пур аз меҳри маро қабул бикунед. Бинандагони азиз, Шалои Гулхоҷа ҳастам дигар бора дар хидмати шумо. Чун ҳамеша дар ҳамин вақт, яъне соати 10 бо вақти Прага, соати 12 бо вақти Русия ва соати 2 бо вақти Душанбе. Ва дар ин лаҳзаҳо мо барои шумо сархати хабарҳои тозаро муаррифӣ мекунем ва албатта фаромӯш накунед ки баъди 3 соат дигар, яъне соати 1 бо вақти Прага, барномаи хабарӣ дорем ки 15 дақиқа аст ва саршор аз хабару гузоришҳои ҷолиб ва мавриди таваҷҷӯҳи шумо низ ҳаст. Аз ин хотир шуморо бозам дар пахши мустақим баъд аз 3 соати дигар мунтазир мешавем. Аммо ҳоло ҳаракати мусофирбарҳои Мерседес Бенцро маҳдуд карданд. Автобусҳои навро дар бархи аз хатсайрҳои пойтахт роҳандозӣ намуданд. Шаҳрдори Душанбе мегӯяд ин иқдом ба хотири кам кардани тамбашавии воситаҳои нақлиёт дар кӯчаю хиёбонҳо ва беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ мебошад. Шаҳрдорӣ аз мусофирон хоҳиш кардааст ки аз хизматрасониҳои автобусҳои нави замонавӣ истифода бурда нақлиёти ҷамъиятиро дар истгоҳҳо мунтазир шаванд. Ин автобусҳои нав дар кадом хатсайрҳо ҳаракат мекунанд? Дар барномаи хабарӣ бароятон муфассал маълумот медиҳем. Ман дигар гирья намекунам. Мастонаи Асоки 2 моҳи пеш гузорише дар бораи сарнавишташ вокунишҳои зиёдеро ба бор оварда буд. Ин дафъа низ бо Радиои Озодӣ суҳбати ошкоро кард. Ин сокини ноҳияи Балҷивон мегӯяд, ӯ дарк кард ки гирья дигар роҳи ҳал нест ва акнун мехоҳад зиндагиашро тағйир бидиҳад. Мастона нақл кард ки давотозу муроҷиатҳои то ба ҳол кардааш бенатиҷа аст ва барои барқарор намудани обрӯяш ва исботи он ки нодухтар набуд, ба ҳар ҳол ӯро ин давотозҳо шикастааст, балки баръакс иродаашро қавӣ намудааст. Ёдрас мешавам ки Мастонаи Асо моҳи августи соли 2017 пас аз 2 рӯзи арӯсӣ бо ҷавоне аз ноҳияи Ховалинг бо иттиҳоми нодухтарӣ аз хонаи шавҳар ронда шуда буд. суҳбати навбатии Мастонаро дар барномаи хабарӣ баъд аз 3 соат дигар мунтазир бошед. илтиҷо мекардам ки маро бикушанд ва ё иқрорҳои гӯшношуниди зани уйғуртабор. Ин зан дар Шинҷон чанд моҳашро дар боздоштгоҳи тарбияи сиёсӣ гузарондааст. Вай чанд соли пеш барои аёдати пайвандонаш ба Чин рафт, аммо барои муддате дар он ҷо дармонд. Зеро барояш иҷозати ихроҷро надоданд ва ба боздоштгоҳ барои тарбият фиристоданд. Дар ниҳоят ин зан тобистони имсол ба Миср бармегардад ва ахиран дар бораи азобу шиканҷаи тоқатфарсояш дар Чин аз минбари Конгресси амрико қисса мекунад. Тафсилотро дар барномаи хабарӣ бароятон пешниҳод хоҳем кард. Мунтазир бошед. Ва вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон аз амалкарди Бонки Миллӣ шикоят карданд ки пешниҳоди онҳоро дар мавриди поин бурдани фоиз ва ё баҳраи қарзои бонкӣ ба инобат нагирифтааст. мизони миёнаи баҳраи қарзии бонкҳои Тоҷикистон айни замони 28% бо пули миллии сомонист. иқтисоддонҳо мегӯянд худи тиҷорат дар Тоҷикистон ҳудуди 30% боздеҳ дорад ва бо ин фоизҳои бонкӣ муваффақ шудани соҳибкорон амри маҳол аст. Вале раиси Бонки Миллӣ дар робита ба ин эроди вакилон наметавонанд бо фоизҳои паст қарз бидиҳанд ҷавоб гуфтааст ва тоҷирон бошанд барои беҳбудии вазъ пешниҳодҳои худро доранд. Чуну чарои ин мавзӯъро дар барномаи хабарӣ тамошо кунед. Ва агар то охир дар барномаи имрӯза моро ҳамроҳӣ намоед, дар бораи гаронтарин арчаи Авропо бохабар мешавед. Чаро гаронтарин? Чунки ин арча аз даҳҳо кило тиллои пок иборат аст. гузорише дорем дар ин бора ки барои шумо ҳам ба фикрам ҷолиб хоҳад буд. Тамошоён. Аз ин хотир моро дар барномаи хабарӣ тавре гуфтам баъд аз 3 соат дигар мунтазир бошед дар пахши мустақим дар Озодӣ видео, канали Радиои Озодӣ дар YouTube ва ҳамин гуна дар вебсайти Радиои Озодӣ www.ozodi.org хабару гузоришҳои тозаро ҷустуҷӯ кунед ва агар фурсат доштед ҳамин гуна ба шабакаҳои иҷтимоӣ биравед ки унҷо Радиои Озодӣ саҳифаҳои махсуси худро дорад ва дар унҷо низ ҳама рӯза, ҳама соата хабару гузоришҳо нав мешавад. Хулоса мо шуморо баъд аз 3 соат дигар мунтазирем.